ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилоотии ахбор аст. Мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. ҷумҳурии Тоҷикистон давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ ҳамкориҳои мутақобилан судмандро бо кишварҳои хориҷи дуру наздик ва созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ тақвият бахшида, дар таҳкими ҳамкориҳои байнидавлатӣ нақши назаррас мегузорад. Дар ҳамин замина имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи 34-уми шӯрои ҳамкориҳои фарҳангии кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. гузориши ҳамкорамон Фирдавс Холов. ҷаласаи 34-уми шӯрои ҳамкориҳои фарҳангии узви давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил бо иштироки намояндагони кишварҳои шомили ин созмон Тоҷикистону Туркманистон, Узбекистону Озарбойҷон, Арманистону Беларус, Қазоқистону Қирғизистон ва Россия дар шаҳри Душанбе баргузор гардид. Дар ин ҷаласа масъалаҳои мубрами рӯз аз ҷумла ҳамкориҳои фарҳангии кишварҳои аъзо дар давоми солҳои фаъолияти Иттиҳоди давлатҳои мустақил таҳлилу баррасӣ карда шуд. зимни баргузории ин ҷаласа доир ба татбиқи чорабиниҳои ба нақша гирифтаи давлатҳои аъзои иттиҳод дар соли 2018-2019 маърузаҳо шунида шуд. Я хочу выразить особую благодарность. имрӯз аз он хушнудем ки дар кишвари зебою фарҳангии Тоҷикистон татбиқи 34-умин ҷаласаи шӯрои ҳамкориҳои фарҳангии узви давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақилро баргузор намуда истодаем. албатта тӯли ин муддат давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил барои гузарондани чорабиниҳои байналмилалӣ дар соҳаи фарҳанг, варзиш, сайёҳӣ ва ҷавонӣ ба ҳадаф расида истодааст ва пайваста дар ҳалли мушкилиҳои ҷойдошта тадбирҳои ҳамаҷонибаро созмон медиҳад. дар ин ҷаласа лоиҳаи чорабиниҳои асосии ҳамкории кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар соҳаи фарҳанг барои солҳои 2021-2025 тасдиқ шуд ки он минбаъд дар самти рушди ҳамкориҳо ва таҳкими дӯстӣ мусоидат мекунад. ташаббусҳои созандаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти боз ҳам беҳтар намудани ҳамкориҳои фарҳангӣ бо кишварҳои аъзои ин иттиҳод буд ки давоми ин солҳо чандин маротиба рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистон дар яке аз ин кишварҳо ва ҳамчунин рӯзҳои фарҳангии кишварҳои аъзо дар Тоҷикистон баргузор гардиданд. ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2018 оид ба якчанд дастовардҳо ва ташаббусҳои бузурги сиёсати фарҳангие ки зери ана ҳамон тӯли соли 2019-2020 малакай қарор мегиранд ва нақшаҳои оянда дар доираи ин ҳамкориҳо сурат гирифтанд. ҳамзамон аз ҷониби аксарият давлатҳое ки ҳамчун аъзои ана ҳамин ҷаласа иштирок доштанд оид ба ҳамкориҳои мустақили ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамкорӣ дар соҳаи театр, дар соҳаи мусиқӣ, дар соҳаи намоишгоҳҳои байналмилалӣ ва ҳамзамон баргузории ана ҳамон аксарият чорабиниҳое ки мустақиман байни давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил сурат мегирад роҳандозӣ гардид. дар ин ҷаласа 15 масъалаи муҳим арзёбӣ гардида ҳамчунин пешниҳод шудааст ки барои ҳифз кардани маълумоту бойгониҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил музеи электроние ташкил карда шавад. дар ин самт намоиши 57 китобе ки аз тарафи муаллифони гуногун доир ба ҳамкориҳои судманди узви давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил эҷод шудаанд бо тартиб ва ҷадвали муайян ба ҳар як давлат доир мегардад. ёдовар мешавем ки ҷаласаи шӯрои ҳамкориҳои фарҳангии узви давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил пагоҳ низ идома меёбад. Фирдавси Ҳайдаралӣ, Убайдуллои Сайвалӣ барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. дар даврони соҳиби истиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат шаҳри Хоруғ низ бо бунёду навсозии инфрасохтор симои худро тағйир медиҳад. айни ҳол ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагиву бунёдкорӣ дар шаҳраку деҳоти вилоят идома дорад. гузориши Тоҷинисои Файзулло Бек. бо дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хоруғ бо инфрасохтори муосир ба яке аз маконҳои зебо ва тамошобоби кишвар мубаддал гардида корҳои созандагиву бунёдкорӣ дар ин гӯшаи кишвар ҷараёни тоза касб намуда истодааст. дар арафаи 28-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хоруғ беш аз 10 бинои нави аҳамияти иқтисодиву иҷтимоӣ дошта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд ки ба зебоии ин гӯшаи афсонавӣ ҳусни дигареро зам хоҳанд намуд. дар даврони соҳибистиқлолии кишвар бо мақсади ба талаботи ҷаҳонӣ мутобиқ сохтани роҳҳои ҳудуди шаҳри Хоруғ иқдомҳои нек рӯи даст гирифта шуданд. бояд гуфт ки имрӯзҳо роҳи мошингард аз мавзеъҳои душворгузари шаҳри Хоруғи самти маҳаллаи Шириншоҳ Шоҳтемур пурра мумфарш карда шуда мушкилоти ронандагон ба ин васила ҳалли мусбии худро пайдо намуд. барои азнавсозии роҳҳои ҳудуди шаҳри Хоруғ аз ҷониби дирексияи сохтмони иншоотҳои ҳукуматӣ
фарҳангии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон 4 миллион сомонӣ ҷудо карда шуд ки дар марҳилаи аввал роҳи маҳаллаи Шириншоҳ Шоҳтемур бо як қисми маблағи муайян аз ҷониби сохтмончиёни ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди 5 бо сифати баланд ин макони шаҳри Хоруғро ба як роҳи сатҳи байналмилалӣ табдил доданд. мумфаршкунии дигар кӯчаҳои шаҳри Хоруғ идома дорад. сохта ба истифода додани маркази хизматрасонии тиббӣ, меҳмонхона ва биноҳои аҳамияти иҷтимоӣ дошта ва роҳу пулҳои мутобиқ ба талаботҳои ҷаҳони муосир дар миқёси шаҳри Хоруғ яке аз иқдомҳои наҷибонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳисоб рафта, барои зебогии ин шаҳри нозанин ва рушди иқтисодиву иҷтимоии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон равона гардидааст. сирояти вируси норасоии масъулияти одам дар ҳамаи давлатҳои минтақаи Аврупои Шарқӣ ва Осиёи Марказӣ рӯ ба афзоиш аст. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон новобаста аз тадбирҳои пешгирӣ аз сироятёбии аҳолӣ ба ин беморӣ марговар, ҳодисаҳои гирифторшавии одамон ба вируси норасоии масъулияти одам ба қайд гирифта шудааст. Зульфия Раҳимзода шарҳи бештар медиҳад. аз се ҳодисаи сироятёбӣ ба вируси норасоии масъулияти одам, 2 ҳодисаи сироят бо роҳи алоқаи ҷинсӣ сурат гирифта, наздик ба 90% сироятёфтагон асосан шахсони дар синни репродуктивӣ 15 то 49 сола мебошанд. аз соли 1991 инҷониб дар ҷумҳурӣ 11363 нафар бо бемории вируси норасоии масъулияти одам ба қайд гирифта шудааст. то давраи 3 июни соли 2019 аз аввали ба қайдгирӣ 11363 ҳодисаи вируси норасоии масъулияти одам ба қайд гирифта шудааст ва дар ин давра мутаассифона аз бемории пайдо шудаи норасоии масъулият ва дигар бемориҳои ҳамрадиф зиёда 3000 нафар фавтиданд. то имрӯз дар ҷумҳурӣ дар қайди расмӣ 8308 нафар шаҳрвандон гирифтори бемории вируси норасоии масъулияти одам мебошанд. оид ба тарзи табобати сироятёфтагон масъулини соҳаи марбута чунин гуфтанд. табобати махсуси зидди ретровирусӣ ки дар ҷумҳурӣ роҳандозӣ шудааст, ҳамчун як роҳи асосии пешгирии сироят қабул шудааст. яъне ки табобат ҳамчун пешгирӣ истифода мегардад ва нафароне ки аз ин табобат истифода мебаранд, онҳо дар вуҷуди онҳо шумораи вирусҳо кам мешаванд ва дар баробари он ки шахс солими худро нигоҳ медорад, ҳамзамон шахс ҳамчун сарчашмаи беморӣ, яъне ки ин сироятро ба дигарон паҳн карда наметавонад. гарчанде дар мамлакат 61 маркази пешгирӣ ва мубориза бо вируси норасоии масъулияти одам фаъолият намояд, ҳам ҳолатҳои сироятнок намудани оила, фарзандон ва шарикони ҷинсӣ афзоиш ёфтааст. паҳншавии вируси норасоии масъулияти одам зиёдтар дар байни нашъамандони тазриқӣ, шахсони расонандаи хизматҳои шаҳвонӣ, муҳоҷирони меҳнатӣ ва аъзои оилаи онҳо ба қайд гирифта мешавад. роҳи гузариши тазриқӣ ва ё тавассути сӯзандору сола сол коҳиш ёфта истодааст, вале асоси паҳншавии сироятро роҳи гузариши алоқаи ҷинсӣ ташкил медиҳад, ки инам бошад алоқаманд аст бо омили асосӣ ба монанди муҳоҷирати меҳнатӣ, ки бештари шахсоне ки аз муҳоҷирати меҳнатӣ бармегарданд, онҳо метавонанд ки ба ин сироят дар дигар давлатҳо яъне ки сироят ёбанд ва баъдан дарёфт кард. тамоми талошҳо барои пешгирӣ кардани паҳншавии ин вируси марговар равона гардидаанд, вале ҳар нафар барои солимии худ, наздикон, аҳли оила ва ҷомеа бояд уҳдадор ва бо масъулият бошад. зульфия раҳимзода, меҳрӯзи ҷумъа, фирӯзи мусо, ахбор. мавзӯи дигар. дар кооперативи истеҳсолии хоксори ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ ҷамъоварии пиёз идома дошта, ҳосилнокӣ дар хоҷагии мазкур аз ҳар як гектар ба 500 центнерӣ расонида шудааст. хоҷагидорон ният доранд ки соли равон бо истифода аз навъи тухми хушсифату серҳосил майдони кишти тирамоҳии пиёзро зиёд намоянд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ вилояти Хаттон мувофиқи дурнамо бояд дар майдони 310 гектар кишти пиёз гузаронида шавад, ки 170 гектари онро кишти тирамоҳии пиёз ташкил медиҳад. дар ҷамъияти деҳоти қаҳрамони ноҳия аҳли заҳмат ба кишти тирамоҳии пиёз шурӯъ намуданд. дар деҳоти мазкур кишоварзон иқдом гирифтанд ки имсол майдони кишти тирамоҳии пиёзро зиёд намоянд. бо ин мақсад ва риояи тадбирҳои агротехникӣ кишту парвариши пиёз дар хоҷагӣ ба номи Ҳасан Акобири ҷамъияти деҳоти қаҳрамон бо ибтикори мақомоти иҷроияи маҳаллӣ, ҳокимияти давлатӣ ва раёсати кишоварзӣ
кишоварзӣ машварати мутахассисони соҳа бо кишоварзон доир гардид. дар ин чорабинӣ ба аҳли заҳмат оид ба тарзи омода кардани қитъаи замин, интихоби тухмиҳои хушсифат ва дар муҳлати хуби агротехникӣ ба анҷом расонидани кишти пиёз маълумоти муфассал дода шуд. тавре масъулин иброз доштанд, соли гузашта кишоварзони ноҳия дар майдони 175 гектар кишти тирамоҳӣ ва дар майдони 95 гектар кишти баҳорӣ пиёз гузаронда аз ҳисоби тухмиҳои хушсифат ва кишти саривақтӣ ҳосилнокии пиёз аз ҳар як гектар ба 350 сентнерӣ расонида шуд. дар кооперативи истеҳсолии хоксори ҷамоати деҳоти чӯбек аҳли заҳмат аз кишти тирамоҳӣ пиёз 400 сентнер ва аз майдони кишти баҳорӣ он бошад зиёда аз 500 сентнерӣ ҳосил ба даст оварданд. дар машварат оид ба таҷрибаи аҳли заҳмати ин хоҷагӣ ва тарзи истифодаи нуриҳои минералӣ низ ба кишоварзон маълумот дода шуд. дар хоҷагии ҳасан акобири ҷамоати деҳоти қаҳрамон чанд соли охир аст ки аҳли заҳмат дар баробари дигар нонгӯи зироат аз кишти тирамоҳӣ пиёз низ даромади хуб ба даст меоранд. дар хоҷагии сайнури саиди ҷамоати деҳоти дашти гулон низ кишоварзон дар ин сам аллакай таҷрибаи кофӣ пайдо намуданд. дар ин ду хоҷагӣ ҳамасола аҳли заҳмат нахустин шуда ба кишти тирамоҳӣ пиёз шурӯъ менамоянд. тибқи иттилои раёсати кишоварзӣ имсол кишти пиёз дар ноҳия аз санаи 5 сентябр оғоз гардида то имрӯз дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия дар майдони беш аз 10 гектар кишти пиёз гузаронида шудааст. ба андешаи аҳли заҳмат дар шароити ноҳия кишти тирамоҳии пиёз ки ҳосили он дар моҳи апрел ҷамъоварӣ карда мешавад нисбат ба дигар нонгӯи зироат даромади иқтисодӣ бештар дорад ва кишоварзон дар ин давра аз ҳисоби дастсанҷи хеш мушкилоти дастрас намудани нуриҳои минералӣ, сӯзишворӣ ва коркарду парвариши пахтаро анҷом медиҳанд ки ин омил дар маҷмӯъ ба пешрафти соҳаи кишоварзӣ ва бозам беҳтар шудани сатҳи рӯзгори аҳли заҳмат мусоидат мекунад. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. Хайр, саломат бошед.